Мардуми мусалмонем, фарҳанг дорем ва агар мо нигоҳ кунем, 50 сол пеш ҳозир мо хеле фарқ мекунем. 50 сол пеш, 30 сол пеш, ҳатто 10 сол пеш ин ҳамин шабрӯз мо хеле фарқ мекунем. Мутаассифона, мо ба ҷое ки ислоҳ шем, ба фарҳанг ё ки ба дин, ба гузаштаҳомон, яъне ба хубӣ даст бизанем, баръакс, мо ба гумроҳӣ, ба ҷаҳолат, ба хурофот ва аз ислом дур шидастем, ай фарҳанг дур шидастем, ба гумроҳӣ рафтастем, роҳи гумроҳӣ, роҳи табоҳӣ дарафтастем. Ҳафтаи гузашта буд, ма навороро дидам ва ӯра барои худам як мавзӯи муҳим донистам, ки барои шумо бирасонам. Аммо тамошо накам навороро, фақат салавҳаша, ҳамун навиштаҷот ва суратҳоша тамошо кардам. Хоб, нигоҳ кунед, имрӯз интернет биромад. Шароити интернет қариб барои бисёри нафарҳо агарчи каме мушкил боша, аммо кӯшиш мекунанд, ки истифода бибаранд, яъне тамошо мекунанд, ки менависанд, ҳар коре набоша. Аммо бидонед, ки интернет ҳам фоида дорад, ҳам зарар. Барои одами баақл, мефаҳмидагӣ, басавод ё ки истифода мекардагӣ ба тарафи хубӣ боша, и хубия, яъне истифода бибарад. Аммо барои одами бад боша ё ки одами ғарази шахсӣ ё ки наф, як кори бад да даст бизана ё ки мақсадаш як нопокӣ ё гумроҳ кардани мардум бошад, барои ҳам зарар дорад. Аз он ҷумла мардуми мо шумоам дар инҷа истисно нестанд, яъне ки бетараф ё ки яктарафа нестанд. Мардуми мо шумоам дар ҳамин шаб рӯзам ҳар як комаш коре кардааста, ки ма беҳтар бошам, уш дигариш ма беҳтар бошам, мара бисёр тамошо кунанд ё ки ма бисёр сум кор кунам. Нигоҳ кунем, мо мулоҳои дарбория қар мекунем, ягон гапи сахтчо нагум. Мулоҳои дарбориям ё шояд ки баъзеош гуфта бошанд, ман нашунавидам. Нафаре ки ба кори бад, ба гапи бад, ба навори бад сум кор мекунад, сумаш ҳаром ай. Намира бидонед, сумаш ҳаром ай. Дигар далел ҳечи дар кор нест. Ту мусулмони, ха, мусулмон набошӣ, ҳар коре мехоҳӣ бикун. Ман ба ғайримусулмон ҳеҷ кор надорам, зеро ӯ дар ҳамаи кор ҷоиза. Мусулмонӣ ба худаш қонуну қоида дорад. Ҳатто фарҳанги мо бо ба ғайр аз ислом, мисол, фарҳанги тоҷикӣ дорем ку, иам бо ба худаш қоидаву қонун дорад. Ба ғайр аз ин бо мо сарқонун дорем ку, мо қабулш надошта бошем, бисёр қабулш дорӣ, ба худаш бо як гуфтаниҳо дорад ё ки як тартиб дорад. Наворое ки дар Ютуб ма дидам, мози аиҷа мехонам, чизе ки ҳамун навиштаги, ҳамуро мехонам. Нигоҳ кунед, айбай, бовар кунед, ма оз намида гуфтам да, ман изоҳ мекашам, не ки бояд бугум, бояд бугум, ки шумо ира нигоҳ кунед, дар байни 2 моҳ 125 000 тамошош кард. Бовар дорам, ки 100 000-ш тоҷик ай, 100 000-и нами тамошобиниш тоҷик ай. Ва аз ин 100 000, нигоҳ кунед, ҳамаи мардак нест, ҳамаи безан нест, ҳамаи ё ки зан нестанд, зану мард тамошош кардагиянд. Айб нестай, шарм нестай, ки бо агар ки хча мусулмонам нагира, дар мардуми мусулмони таблиғ дорад, даъват ба тарафи гумроҳӣ, ба тарафи аллоҳ, ба тарафи бадахлоқӣ ай. Нигоҳ кунед, чӣ навиштага номи видеоша ва як дахтар, як мардакай, ҳардуш ба фук хеле наздиканд. Чӣ навиштай? Кай ма фукма да фуки ин мондам. Нигоҳ кунед, барои чӣ ин чиза менависанд? Мози агар ислом мисол биёрам ку, соатҳош мисол меорам ва садҳо ояти Қуръон, гапи Худованда, садҳо ҳадисай. Барои шумо қадараш ба филм кифоя, ки нами Қуръона ҳуй мекунӣ. Қуръона ку, китоби муқаддас, китоби мусулмонҳо, ай тарафи Худо омагия, ба паёмбараш ҳазрати Муҳаммади Мустафо алайҳиссалом омагия. Унамро ҳуй мекунӣ, аввалин пеш аз сураро бихонӣ, чия? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ба номи Худо, бахшандаву меҳрубон. Ё ки агар сураи Фотиҳаро ман мисолтон биёрам, аввалин сурае ки ту чӣ мегӯӣ дар таъриф? Алҳамдулиллоҳи раббил оламин, таъриф барои Худои ҷаҳониён ё ки молики явмиддин, подшоҳи рӯзи ҷазо. Подшоҳи рӯзи ҷазо. Шумо фуромӯш кардем, ки қиёмат дорем дар пеш, э азоб, оташ, саволу ҷавоб, ира шумо фуромӯш кардем. Охирон сураи Қуръон чия? Ира ҳамаи шумо медонед. Ман ду мисоли меорам, ира ҳама медонед. Сураи Фотиҳара, сураи охирони Қуръон сураи Носай, сураи мардум. Охирон оятшда мега, ки Худованд мега: астаизу минал ҷиннати ваннос. Мин шарри лвасвасил ханнос аллази ювасвису фи судури нос минал ҷиннати ваннос. Нигоҳ кунед, паноҳ металабам, паноҳ металабам аз шайтонҳои инсӣ, ҳамчунин аз шайтонҳои ҷиннӣ. Шайтон ду нав мешавад, ира бидонед, ҳам инсӣ мешавад, ҳам ҷиннӣ. Ҷинниш ҳамун рондашудаи даргоҳи Худованда, инсиш ҳам ҳамин рондашуда аз назди мардум ё ки аз даргоҳи мардум, ҳамин Эмомалӣ. И як кадрай барои шайтон. Ман барои чи иблис мегӯм, барои шайтон мегӯм, ҳама дар назаратон ҳамун ҷиннияй. Ира иблис бигем, бифаҳмиш кияй. Нигоҳ кунед, и як кадрай, и як мутахассисай, ба худаш баъд бо лашкар дора. Васваса мекунад, мардума ба гумроҳӣ, ба ҳамун чиқирӣ бурдаистай, ба чоҳ бурдаистай. Шумо дар пеш ҳисобу китоб доред, дар пеш шумо дӯзахи биҳишт доред. Инамира бидонед. Ва касое бо мегӯм, ки агар ба гуфтаҳои Худо, ки ба қиёмат, ба дӯзахи биҳишт бовар надора, мардум мо шумо бояд худдорӣ кунем, тамошо накунем, ё ки маҷбур кунем ҳукумат. Дар инҷа нигоҳ кунед, парлумон, нигоҳ кунед, ҳаромиён, ҳамин парлумон як лухтак ё ки як нами кукла тутӣ ворин, ҳаминҷа чиз шумо мегӯянд, ҳамонро мекунанд. Парлумон, вазорати корҳои дохила ва вазорати фарҳанг, анами се кас масъуланд дар ин ҳамин кор. Бояд ки ё мувофиқи қонунам, моддаи 139, ки ҳаракати хусусӣ дорои шаҳвонӣ, ҳамин суханҳо шаҳвонӣ нестанд, муқаддамаи зино ҳамин нестай. Ҳамин нафаре ки тамошош мекунӣ, ҳамин сурат ё ки ҳамин видеои пеш мебурад, тамошо накард, чӣ дар назарат меяд? Ку мегӯй, бе бидром, ҳамун чӣ кор мекуна? Дар назари ту ки ҳамун ҳамхобагӣ мекуна. Фаҳмидед? Дар инҷа вазорати дохила ва вазорати фарҳанг ва парлумон бояд қонун бибуранд. Қонунам намебуранд, иро сайрошон осон гирифта, чи блогер боша, чи сароянда боша, чи наму ба гуфти худшон шӯхикуно боша, ёра намихел ҷарима бибанда ё ки бара ай 5 сол то 7 сол ай ҷазош. Намира медонед, ки ҳаракати хусусии дорои шаҳвонӣ ҷазош ай 5 то 7 сол ай. Иро бояд барам бишинонам. Нафаре ки и таблиғ бо мегӯм, ки дар мардуми мусулмон ин чиз ҷоиз нест. Ҳоли мо ба либосҳош намегем. Либосҳое ки мепӯшанд тамоман ба фарҳанги мо ё ки ба дини мо рост намеояд, аюш бо як тараф. Лекин ин ҳамин навиштаҷот бо видео ҳастай. Иҷоза, ман чанд таша мехонам намуна. Нигоҳ кунед, як тегаша чӣ навиштагай. Видео айра бо мегӯм, ки зиёд шумо тамошо кардин. Ман ирӯза хеле жда доштам. Дасти духтар, як духтар як ҷой пайдо кардан, ман ҳоло наметавонам бигӯм духтар сабукпо буд ё ки духтари тенҷа ё ки хуба, иша ҳеч гуфта наметавонам, лекин дар байни ҳами ютуб зиёдтар видеои ҳамия ба ҳамтари бемаънигӣ дар болои курпа меброранеш, дар болош меброянд, ӯ дар болои бача меброяд. Ё ки нигоҳ ки дигариша чӣ навиштага: ай дастат ягон кор намеёбя, буқагӣ накун, дар болош бачае. Чанд нафар тамошош кард? 635 000 тамошош кард. Барои чӣ тамошош карданд? Барое ки хиёл кардан, ки ҳамин бача хадиам духтар ягон кор кардааста. Э бача, бо мегӯм, ки ин кор ҳаромай, суми ҳаромай, на худда насиб мекуна, на кӯдакода, агар зани кӯдак дошта бошӣ, на падару модарада. Суми ҳалол, меҳнати ҳалол барои ҳар як мусулмон фарзай, медонед. Ва инчунин баъзе тӯйҳода, ман шояд ки ҳамаи тӯя намегӯм, шояд набошад, не ки баъзе тӯйҳода чиай? Раққоса як духтара, ӯрам шояд мусулмон хуча битроша ё ки шояд фарзанди мусулмон боша, тоҷикай, дар байн хуча дар бағали мусафед мепартад, дар бағали бачаҳо мепартад, дар байни бачаҳо аз дуртарак, қафотарак кампир занҳо тамошо доранд. Айб нестай? Бо ё хай шояд пиён бошанд, охи ишам фаҳмидан дар кор. Қақра зада хирсандӣ мекунанд, чакчак мезананд, дар назаршон кори хуб кардесанд. Ин кор ҳаромай, азоби худо меяд. Гуфтам ку аввали гапонда, ки азоби худо барои ҳамун қавме меяд, ки аз худову расул дур шида бошанд, нофармонӣ кард бошанд. Фаҳмидед? Ба кори хуб даст бизанед. Ҳамчунин дар даруни хонаҳо, дар даруни хонаҳо навор мекунанд, зиёдтар аз тарафи занҳо шидеста, ё ки рақсҳои безеб, ё ки танҳошонро нишон метаҳанд ва дар интернет ҷаҳонда нишон метаҳанд. Ин об рӯи мардума резонда нест? Хайна нобути худтон, шумо обрӯ надоред, лекин мардуми тоҷик ё ки фарҳанги мо, дини мо чӣ мешавад инҷа? Агар бо ҳамаеро хулоса кунем, мием дар Раҳмонов чӣ мешем, мезанем. Яъне сарчашмаш ба Раҳмоновае, ки дидем, ки дар байни мардум ҳамин корро ҳамон худаш кард. Ай рақсшам боша, ай ҳамин суханои, бигем, шаҳвониш боша, ҳами бадахлоқӣ Раҳмонов худаш кард. Барои ҳами дигар зибонкӯтаҳа, ёра сайраша наметавонанд гирифта. Ва ин барномаи ҳами Эмомалихча гуфтем ку, шайтонҳо дигар қариб аломати қиёмат шида, васвасаҳо зиёд мекунанд, васвасаҳо зиёд мекунанд, то ин ки гумроҳ кунанд мардума. Гумроҳ карданашон ин дар ин дунё тоқа нест, дузах баранд. Шайтон қасам хӯрда, ира фуромӯш накунед. Нафаре қасам мехӯрад, бояд ба қасамаш содиқ бошад, ба қасамаш такя кунад. Шайтон қасам хӯрд, урам дар назди Худо, ки тамоми бандотама дузах мебарам. Хоб, иҷо яке мо ба зиёдтар Худову Расул мегӯем, ки ислом мегӯем. Барои ай ислом мисол овардам, аммо ай нигоҳи, гуфтам ку, қонун, ай нигоҳи фарҳанг, ай нигоҳи урфу одат ин кор дуруст намешава. Хубо, ба ҳамаи тараф ин минуса ҳай. Мо мегӯм, ки мардуми Тоҷикистон, шумо инами корро бояд ки сайраша бигиред. Ҳукумат намекунад, ин барномаи худша. Шумо аввалин кор мекунед, тамошо накунед. Ман ёро аксарша тамошо накардам, фақат ҳамон хел суратшон хел рӯакӣ гирифтам. Намедонам, оли даву дохили ӯ чӣ кор мекунанд, ё ки ҳатто ҳамун комментариёшам нанавиштам, ки ҳамё гапи хуб навиштанд, ё ки ҳамёра ягон гапи бад гуфтанд, ё ки классошам ҳатто аҳамият надодам. Аммо нигоҳ кунед, дар намерам, бидонед, дар кори бад лайк мемонӣ, комментар менависӣ ё ки ҳатто тамошо мекунӣ, гунаҳгор мешавӣ. Нафаре ки ӯро тамошо мекунад, фарқ надорад, як бошад, 10 000, 100 000, ҳамаи ӯ ҳам гунаҳгор шавад, бо ҳамун қайгат ту гуноҳ мегирӣ. Ояти Қуръон, сураи Анъом, ояти 4 боша, хато накунам. Хулоса, шумо гунаҳгор мешед. Дар кори бад ҳеҷ вақт наздик нашед, чӣ бирасад тамошо кардан ё ки ба дигарон ӯро фиристодан. Кори ҳақда, кори хубда ҳама вақт шумо сафи пешда бошед, дастгирӣ кунед. Барои ҳам савоб мегиред, ҳам ин вазифаи шумо. Медонед, ки ҳар яктаи мо шумо масъулем. Дар умум тамоми инсонҳои рӯи дунё масъуланд, мусулмонам бошад ё ғайримусулмонам бошад. Аз он ҷумла мусулмон масъулияташ зиёдтар ай ғайримусулмонда. Вале як рӯз дигар дар ин мавзӯъ меем. Хоб, дар инҷа ма хулоса мекунем суҳбатома. Ҳамқа гуфтанем, ки ин корра бояд мо шумо хотима битем, нуқта бигзорем, ки ин кор зарари калон дорад. Бадахлоқӣ, зино, фаҳшо зарари калон дорад. Ай имон, ай ислом, ай Худову Расул дуртон мекунанд. Инамира бидонед. Шумо ба даргоҳи Худо тавба кунед ва он нафарро мешиносед. Ӯ шояд ки баъзеш ҳамун тамошо кунанд, мора даст бикашен. Ба хотири тамошобин зиёд шава, ин корро накунед. Нигоҳ кунед, ман як чиз дигарро мегӯм. То ин сола ҳамин кор набуд, нав да ҳамин сол ҳамин кор шид. Барои чӣ? Барое ки дидан, ки ғарб, мисол ғарб ё ки дигар давлатҳо ҳамин корро кардан, мо таблиғ ё ки бигӯем, ки тақлид ба ҳамро кардестем. Ҳоло ҳам хел рафтан бигира, инамро фуромӯш накунед. Дигар ихелӣ намекунанд ҳамиё бо, барое ки мо дигар чишмон сер мешава. Тари аз сурат як гап бо мехоҳем, ки тари ягон ҷошона лич бинем, ё ки бо айдам гапи бо қабеҳтар, яке дигар намедонам, айда гапи қабеҳ мешава, намешавад. Бо мо айда зиёдтарша мехоҳем, айда мо бояд зиёдтарша мехоҳем, ки тамошо кунем, ё ки ӯам кор мекунанд, ки ҷалб кунанд ба тарафи ҳамун наворошон, ё ки ба тарафи каналшон мардума ҷалб кунанд. Шояд ки баъд мачак кунанд якдигарша. Хоб, шояд ки ягон кори бад дигарам бикунанд, ки то тамошобин пайдо кунанд. Дар инҷа ман қадар бо мегӯм, ки мо тавба кунем ва сайраира бигирем, ки ё ба ин кор даст назананд, а ин кор тавба кунанд, ё ки биранд дар хонаи худшон бикунанд чӣ коре мекунанд ва ҷавобша худшон битанд. Ин кор зарар дорад дар мардуми мо ва мо шумо бояд ки худдорӣ кунем ва дур бошем аз корҳои ҳаром. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.